командаи фабелик либос тиви занҳое ки дар хона нишастанд ва бекоранд ва мехоҳанд ки даромади назд дошта бошанд ба ҳамкорӣ даъват мекунад. метавонед ки дар номраи дарами зери экран буда занг занед ва маълумотҳои пурра бигиред, чаро ки командаи фабелик либос тиви беҳад бақувват шудагӣ аст ва мутахассисонаш ҳам беҳад дар ҳамин соҳа пешрафтаанд. агар хоҳед ки пешравӣ кунед, агар хоҳед ки тезтар ба муваффақият рафта расед, марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг занед. барои пешравии шумо кӯмак мекунам. ҳама омӯзиш бепул аст ва кадоме ки дар командаи фабелик либостиви аъзо мешавад, тӯҳфаҳо ӯро интизор аст. марҳамат. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз барои шумо дубайский паплиноро нишон медиҳем. ина таш сиёҳ буд, инаш сафед. дубайский 60 сомонӣ ё 80 сомон будан, барои шумо 60 сомон. кадоме ки мегирам, марҳамат, бе сангаш. мо пеш шумода доингоро нишон додагӣ будем, сангдору бесангша. ҳозир дубайский паплино ё вообще вайрон намешаванд, чиқаи ки хитон метавонед, ё чанд қарибу форатон ҳам хел бақувватанд. мисол шута мепӯшӣ, ёра даридан надоранд 100%. имена барои подписчикои каналмон намарҳамат 60 сомонӣ бе санг, мулоимак, кадомида ки мисол чизи мулоим мефура, качествени, марҳамат. якм сорт шай, сорти якм шай. шумо ба дили пур метавонед ки заказ кунед, чибаки навози атлас нисхоша бинем. чизе ки мо савдо мекунем, шумо да дуюм сорт арара равон намекунем. яъне ки бисёр ҳастанд хеле одамое ки дуюм сортам хуш мекунанд қатиш, лекин ман микора накардам. фақат чизе ки ҳоз шумо мебинед якм сорт шай, беҳад мулоимай. ина мисол агар ай пеш боша ки шумо ба қапем бибинед, ба дараҷаи оли мулоимай каси киртан мекунад, роҳат мекунад. ҳамаи ҳамин гулое ки дар доинг будааст, ҳоз ина навинкош дар дубайский омагиай. шумо метавонед ки якм харидоршед, ҳам чизоро бигиред. ҳамаи маркаш аст. гуло майдагул ҳам дорем, гулои компютери ҳам дорем, каҷгулшам ҳастай. ҳамаи ҳамин чизое ки ҳозир дидестен пака дар савдо ҳаст. фақат кадоме гирифтан яй барвақттар гап мезанад, чиба ки ҳамин тамом шиданаш мумкин ай. аксариятат вақте ки тамом мешава, баъд гап мезанед, муроҷиат мекунед ки дига ёфта намешава. барои маъқултон аст, сразу скриншот кунед, партоед. ина гулш бо аҷоибот будааст. ина майдагуле ки дар доинг буд, ҳозир дар дубайский омагиай. ҳамин чизи хадавой буд, барои ҳамун заказ кардем. дар дубайский материал зан. дубайский ай доинг ҳам ка фарқият ҳамиае ки бақувватай, слишком бақувватай, баъд мулоимай, камтар ғавстарай, чем доинг. ина гулшам аҷоиботай. инаш гули компютер. кадоми киртан мекунад, ҳастанд дӯзандое ки бо пешо шуда ҳар чиз мемонанд, ҳам хел фасон мешавад ки гатовиёша мебинӣ, намегӯи ҳамин материал, мегӯи ягон материал қимат боша. не ки ба арзониш беҳад бақувватай, нисбати арзониш беҳад бақувватани ӯ. ҳамирам россияда шумо ба нархи 1500 рубл мехаред. чек ман россия равон мекунам, ҳамиро мефурӯшам як баробар қимат. 60 сомонай магазинда қариб 1.5 баробар қиматай. шумо дар 60 сомон мегиред. россияда боша юра 160 сомон шумо харидорӣ мекунед, яъне ки 100 сомон қимат мегиред. барои ҳамин кадоме ки шумо да маъқул мешавад, марҳамат бинед. адрас нисқаиш, адрас гулое ки адраста ҳастанд ку, адрасои ӯзбекистон. инаиш майдагуле ки дар доинг буд, ина ида омагия. не ки доинг нест, дар дубайский задагия. нигах чӣ хел бақувватай, ғавсам ба беҳад мулоимам. фирмое ки
мо мегирем кор мекунем хатишон ё фарқ мекунанд ай дига фирмо ва ҳисоби качестваш мисол пад намета вайрон намешава ина марҳамат бинед инаи гилш барои духтаракое ки зарда нағз мебинанд якта адрас нусха айш атлас нусха ҳастай баъд адрас бини айнаиш майда галакай май пеш бинушум нишунтун адрас ай майдагили аҷи буд инаиш гили компютер якта дигар адрас нусхае ина якта дигар майдаглак амай пештар бигирем бибинед шумо хулоса борои новинка 100% гаранти хати дубайский бу тозаш 1 сол пеш ҳамё 100 сомон буданд 100 сомон шумо мехаридед 100 сомон ман худам равон мекардам ина марҳамат кадоме ки желаниш ҳастай анаишам гули беҳад фасон бинед чӣ хел гули зӯр ина марҳамат кадоме ки шумода маъқул мешава зиёда ай 25 та нусхаи нав омадагиай ина марҳамат харидорӣ кунед боқи сарбаланд обод бошед кадомеда ки видео маъқул шудагиай метавона ки як лайк мона видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед худоҳофиз